ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахш таҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навори 11та мошинои арзон омода кардагем ки мошинои молодёжни ҳашраки мошиное ки ба мо равон кардан. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред бардорам ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона аз замин квартира, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунед ки бо мо занг занед. мо маслиҳат мекунем дар видеои оянда реклама мекунем бардорам. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 156 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият боша ҳамин видеои мора дар имотон поделиться кунед ва дар комментария фикртонро нависед бардорам. чӣ мошине ки дар кор нависед пурра када мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. боша наворро сар мекунем рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ мо бардори азиз ҳастед. ваз 2107 молодёжнаи свети сафедаи соли бардошт 2002 сӯзишвориш бензини холияи мошин бензин кати гаштагиай объем моториш 1.6 литра коробкаш механикаи состоянии мошин хубай мошин дар ҳолати хуби техникаи не ки ҳолати мошин миёнаи бардори азиз не ки мошин соза гуфтаги соҳибаш мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 6500 сомона бу камтар дигам арзон мекунем гуфтагиай. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардори азиз кадомтон хеле 07 харданед на арзонака метавонед дигар маълумотша мегиред. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ягон намуд мошинаи хонаи заминаи квартираи дар номерои ватсап ё ки дар номерои имо рӯй кунед бо мо занг занед. мо маслиҳат мекунем дар видеои оянда инам хеле рекламаш мекунем. мегзарем бародарон ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ мо бардорони азиз ваз 2106 бардороне ки хоҳиш карда буданд. хай состояниш созаи хай бу ягон краскаша хитоб мекунед агар маҳбуб бошад. соли бардошт 1990 бардорони азиз сӯзишвориш бензини холияи объем мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи бардорони азиз губкават кардаги хадавои мотор 100%. мошин сиденёи опел задаги бардор балонош классикаи рангаш сафед варид пӯшидаги кардаги надор айучот синмат кардаги ягон харидори конкрет нагуфтаги ҳаста агар боша бо муомила мекунем гуфтаги. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад бардорони азиз нархаш 8500 сомона бо арзонам мекунем гуфтаги. рақамо яка дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бардорони азиз дайвон нексияи соли бардошт 1996 сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотори 1.6 простой бардорони 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи соҳибаш гуфтаги ки дигар маълумоти пурраша бо телефон мефаҳмонем. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёбон нархаш 8500 сомона бардорони азиз бо арзон ҳам мешавад ва варианти алишиам дорад. ягон мошини алиш дошта бошед ягон чиз дига метавонед ки дар ҳамин рақамошон пешниҳод кунед. дар ин рақамо имо ватсапам ҳаста бардор марҳамат. аз шумо хоҳиш мекунем ки бардор дар ҳамин видеонавори мо якта лайка монед ва дар комментария фикртонро нависед чӣ мошине ки дар кор ки фурӯшӣ доред ё ки рӯй кунед ё ки дар комментария нависед бардорони азиз. мегзарем бардорон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо бардорони азиз мерседес бенц C классаи сечка соли бардошт 1998 сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 1.8 литри простой коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин 4та электропакет дорад. мотор 100% кардаги хадавой дорад. коробка ҳамаш кор мекунад. балонош миёна. мошин ба ягон камбудия мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 53000 сомона нархи ахирон шуда бардорони азиз дигар арзон намешавад. кадомтон агар харидани бошед ҳар рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гиред. дӯстони азиз мо бошад наворро давом медиҳем. ҳамин дар комментария кадомтон чӣ мошине ки дар кор бардоред шурӯъ карда нависед. мо обязательно дар видеои оянда мемонем. баъд ногуфтанам ки бародарон чӣ мошине ки дар кор илтимос дар номерои ватсап рӯй кунед. агар кадомит ки ватсап надошед дар номерои имо рӯй кунед. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ бардорон дайво тикои бардорон ки хоҳиш карда буданд яъне ки арзонша ёфтем. соли бардошт 1997 сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотори 1.2 простой бардорад 1.2 литри кам масрафай коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 9500 сомона бо арзонам мешавад. хай хадавой дорад балонош миёна бардор хай состояниш соза яъне ки хай на безеб на мисол на миёна да состояниш хубай. на рақамошон дар поёни наворе кадомтон харидор боша метавонед маълумоти пурраша гиред.
мегзарам бародарон ба шашум мошини фурӯшӣ. Шашум мошини фурӯшӣ бародарон ваз 2109 маладиёжна соли бароишуш 1996 сӯзишвариш бензини холия мошин бензинка тигаштаги абиё моторш 6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин кам гаштага ягон расход надорад гуфтаги соҳибуш балонуш миёна хадавой дорад хай маълумоти праша мегирем баъд хай мумкин ягон меличовка расход дошта боша ягон чи нагуфтан мода мошин қарор дод дар шаҳри Кӯлоб нархаш 7000 сомона бо камтар дигам арзон мешавад фавран фурӯхта мешавад срочно сум дар кора гуфтаги рақамошон дар поёни видео бардони азиз кадом метавонед агар харидарӣ бошед метавонед занг занед ягон чиза арзон када мошина харен ба дили хитон бо хай мондагии расходша мекунед агар расход дошта боша марҳама. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо бардони азиз ҳастай ваз нивае ки бардоне ки хоҳиш карда буданд ки арзонша ёфта бимонем соли бароишуш 2001 сӯзишвариш бензини холияи мошин тоқа бензинка дигаштаги абиё моторш 7 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи бардони азиз хай мошин кор мекунад агар солшам кӯна бошад дигар маълумоти праша хитон мегирем бардо кадом агар харидор бошен мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷаке нархаш 16000 сомона нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нестанд не ки мошин варианти алиши дорад ягон мошини алиши дорад ягон вариант дошта бошен дар ҳамин рақамошон занг зан вариантохтона пешниҳод кунем бардони азиз не ки соҳибаш хоҳиш кардага ки беҳуда занг назанад илтимос кардага фақат одамое ки мехарану ки алиш мекунанд метавонанд вариантои худшона пешниҳод кунанд. мегзарем бародарон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо бардони азиз Opel Vectra BI Opel Dutya бардони азиз свети сафедчай бардоне ки хоҳиш карданд ки арзонтарша ёбем соли бароишуш 1996 сӯзишвари бензин газ дорад кор мекунад абиё моторуш 6 экатека ҳамин хелай бардони азиз моторуш коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи маълумотша кам рӯй кардаган бардони аст хай мумкин ягон меличовка кор дошта бошад хай кадом метавонед агар харидор бошед маълумоти бештарша занг задан мепурсен мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 19500 сомона бо арзонам мешавад гуфтаги соҳибуш рақамошон дар поёни навора кадом метавонед харидори аниқен метавонед занг занен маълумоти пураш ай соҳибшон гирен марҳама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардони азиз ваз 21 маладиёжна бардоне ки хоҳиш карда буданд состоянии беҳтаринша мошин тоза гаштагиай соли бароишуш 2004 сӯзишвариш бензини холияи мошин тоқа бензинка дигаштагиай абиё моторш 6 простой 6 литри простой бардорон коробкаш механикаи мошиниш дар ҳолати хуби техникаи мошин 5 моҳи дига танировка дорад 6 та колонка магнитофони Sony дорад коробкаш 100% 4 та электропакет центразамок ҳамаш кор мекунад бардони азиз кузуфи задагӣ пӯшидагӣ надорад варид умуман надорад гуфтаги соҳибаш хай маълумоти бештарша мегирем мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб нархаш 16000 сомона бо савдо мекунем гуфтаги кадоми харидори аниқа бо чақчақ дорад гуфтаги соҳибаш рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша бародарон гирем. мегзарем бародарон ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардони азиз ҳастай Opel Astra FI хатчбека бардони азиз маладиёжняй соли бароиш 1997 сӯзишвариш бензин газ дорад кор мекунад абиё моторуш 6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад 4 та балои нав диска кондитсионер фарои ксенин мошин полни худ айсар тайёр кардаги гуфтаги ҳама ҷош кожини салон кондитсионерш кор мекунад ях мекунад гуфтаги ҳуҷҷат вучидагиай маълумоти бештарша бардони аз хитон мегирем светаш серебристиай мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 47000 сомона бардони аз бо алиш мешавад бародарон моро хато нафаҳмед ин нарха мо мондагӣ нестем ира ҳамон соҳибаш худаш мондаги яъне ки мошина бисёри баъд расход кардаги мегирад соҳибаш яъне ки ба ҳамин хотир ҳамин хел нарх мондаги мошина бо арзон мекунем гуфтаги ва варианти алишиам дорад агар мошин дошта бошен алишам мешавад гуфтаги. мегзарем дӯстон ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо бардони азиз ваз 21 маладиёжна спортивни кардаги полни худ мошина i0 тайёр кардагиан соли бароиш 1982 сӯзишвариш бензини холияи абиё моторуш 7 литра коробкаш механикаи состоянии мошин беҳтаринай мошин 4 та балои нав дискои 17 задагӣ пӯшидагӣ надорад кожини салон губковат кардагӣ музика самбуфер
ҳамаша дора қоидавия мошин бе ягон камбудия гуфтаги ҳамаша айсар тайёр кардагиян ҳамаш замонавӣ мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 45000 сомон бардони азиз бо арзонам мекунем гуфтагай бо як такрор мекунем ки хато нафа ин нархора соҳиби хичон ҳамин нарха монда роӣ кардаги ҳамин нарха хичон мондагиян хай мумкин арзанда бош баро ки беҳади бад расход кардаги мега соҳибаш не ки мошин варианти алишиам дорад ягон мошини алиши дошта бошед дар рақамошон пешниҳод кунем бардони азиз ин буд 11 мошини фурӯши мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон.